ба номи худованди беандоза меҳрубон ва ниҳоят бораҳм. муҳтарам ҷамоат, имрӯз дар бораи оиладорӣ ва хулқу рафтори занони муъмина бо шумо суҳбат хоҳем кард. барои занону модарон лозим аст ки духтаронашонро пеш аз хонадоршавӣ бо ин масъалаҳо огоҳ кунанд. яке аз далелҳои нопойдорӣ байни зану шавҳар ва ҷудоиву талоқ дар он аст ки духтарон аз қонуни зиндагӣ ва шавҳардориву хонадорӣ огоҳ нестанд ва аз тарафи дигар писарон ҳам огоҳ нестанд ки чӣ гуна хонаро идора кунанд ва бо зану фарзанд чӣ хел рафтор намоянд. дар натиҷаи ин огоҳ набудан аз қонуни зиндагӣ байни онҳо якдигарфаҳмӣ пайдо намешавад ва зиндагӣ ё хушку бемаъно мегардад ё ба талоқу ҷудоӣ кашида мешавад. бинобар ин лозим аст ки таълими хонадориро ҳамаи занони ҷомеа амал кунанд то як равиши хуби хонадорӣ дар ҳама ҷо ривоҷ ёбад ки натиҷаи ин пешрафт ва тарбияти ёфтани фарзандони солеҳ аст. расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам фармуданд: беҳтарин занони шумо касоне ҳастанд ки дорои ин сифатҳо бошанд: некиҳову зебоиҳои худро нисбат ба шавҳараш намоён кунад, аз номаҳрамон худро нигаҳ дорад, нисбат ба шавҳараш фурӯтам ва меҳрубон бошад, бо ҳаёву покдоман бошад, гуфтаҳои шавҳарро гӯш кунад ва дастуроташро итоат намояд ва ҳар вақт бо шавҳараш танҳо шуд, ҳар қадар ки хоҳад ӯро комёб кунад. ҳазрати алӣ фармуданд: беҳтарин занҳои шумо 5 дастаанд. суол шуд: онҳо чӣ касоне ҳастанд? ҳазрат гуфтанд: корҳоро осон гираду сахтгир набошад, рафтораш мулоим бошаду хулқи бад надошта бошад, аз шавҳари худ пайравӣ кунад, агар аз шавҳари худ фармон набараду нороҳаташ кард, то ӯро розӣ накунад чашмаш ба хоб наравад ва ҳар вақт шавҳараш аз пешаш равад, чизу чора ва обрӯи ӯро ҳифз кунад. рӯзе зане пеши паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам омаду суол кард: ҳаққи шавҳар бар зан чист? паёмбар ҷавоб дод: ҳар вақт аз ҷиҳати хостаи шаҳват ба ӯ муҳтоҷ шуд, ӯро иҷобат кунад, ҳеҷ чизу чораи шавҳарашро берухсат ба касе надиҳад ва агар дод, гуноҳаш аз они зан мешавад ва савобаш бошад аз они мард. вақте ки шавҳараш аз ӯ хашмгин бошад, тамоми шаб ба хоб наравад, то ин ки шавҳарашро розӣ кунад. ва беҳтарин занони шумо зане аст ки камхарҷ бошад. расули акрам саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам дар ҳадисе фармудаанд: беҳтарин занони шумо зане аст ки худро хушбу кунад ва дар пухтани хӯрок маҳорат дошта бошад ва миёнаравиро аз даст надиҳад. ҳамчунин беҳтарин занони шумо зане аст ки вақте шавҳараш чизе оварад, сипосгузорӣ кунад ва агар наоварад, розӣ бошад. ва дар ҳадиси дигаре омадааст: ҳар зане ки намозашро хонад, ҳамеша дар хона бошад ва аз шавҳараш итоат кунад, худованд тамоми гуноҳони гузаштаву ояндаи ӯро мебахшад. беҳтарин сифатҳои занон бадтарин сифатҳои мард аст, яъне ки муттакаббиру тарсу бухл. агар зан муттакаббир бошад, таслими ғайри шавҳараш намешавад ва агар бахил бошад, амволи шавҳарашро нигаҳдорӣ мекунад ва агар тарс дошта бошад, аз ҳар пешомаде хавф дорад ва ҳатман ба доми ҳар шикорчие намеафтад. марде назди паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам омаду гуфт: зане дорам ки ҳар вақт ба хона меоям, аз ман пешвоз мегирад ва ҳар вақт аз хона берун равам, маро гусел мекунад ва агар маро ғамгин бинад, кӯшиш мекунад то ғамгинии маро бартараф намояд. паёмбар саллаллоҳу алайҳи ва олиҳи васалам гуфтанд: ба вай башорат деҳ ки аз аҳли биҳишт аст ва ба вай бирасон ки ту яке аз коркунони худо дар рӯи замин ҳастӣ ва бароят ҳар рӯз подоши 70 шаҳид навишта мешавад. хулосаи масъаларо инчунин баён мекунам: падар, модар, бо огоҳӣ зиндагии худро пеш баред ва фарзандони худро хуб тарбият намоед ва ба ҷомеа тавҳил диҳед ки пешрафту тараққии ҳар ҷомеа дар натиҷаи огоҳӣ аз қонун ва тарбияти некӯ аст.
زنی خوبی فرمانبری پارسا کند مرد درویش را پادشاه. دلارام بود زنی نیکخواه ولی از زنی بد خدایا پناه.